салом. Як хабар. куштори хонандаи 10 солаи тоҷик дар мактаби дар Россия дар ҷомеаи Тоҷикистон берун аз он ба шабакаҳои иҷтимоӣ мавҷи вокунишҳоро барангехт. иттилои кумитаи тафтишоти Россия дар куштори кӯдаки тоҷик шаҳрванди Россия муттаҳам аст. аз навори куштор ки худи гумонбар сабт кардааст маълум мешавад ки ангезаи ин ҷиноят нафрати миллӣ аст. вазорати корҳои хориҷияи Тоҷикистон сафири Россия дар Душанберо даъват карда нотаи эътирозӣ супорид ва талаб кард ки тафтишоти фаврӣ, объективӣ ва беғаразонаи ин ҳодисаи мудҳишро анҷом диҳад ва ҳама шахсони дахлдорро тибқи қонун ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб созад. рамазон раҳимзода вазири корҳои дохилии Тоҷикистон дар як суҳбати телефонӣ аз ҳамтои рӯзаш Владимир Колокольцев хост сабабу омилҳои ҳодисаи мазкур ҳамаҷониба санҷиш ва чораҷӯӣ карда шавад. хабарҳои бештар дар телеграм-канали Азия Плюс.